тамошабинони азиз, подписчикои меҳрубони ма, ҳама каса сезен хубен, рӯзи ҳамагитон ба хайру шодӣ боша. Чута ҳамирӯз штатифи ма каҷала истудестай. Фарзандо, саломатии хонавода, аҳлу оила, ҳама каса сезен апаухаро. Ман нав айхов ҳестам, айховарум варам кадай. Сабаби хоб нарафтан ма обязательно гап мезанам, чи ба хоб нарафтам, чанд рӯз шид айсар то бигаҳ даводав. Имрӯз гап хабарои нав бисёр мешаванд. Оиди конференсия наставницам, оиди гап хабарои охир бигем. Алейкум салом, подписчикои меҳрубони ма. Кадомитон ки эфир медроен, обязательно лайкои худтона бимонен, фикра ақидаҳои худтона бинависен. Дар канали ма дарми ҳафтаи охир 2000 чанқа подписчик пайваст шудай. Ҳамаи шуморо хуш омадед мегум ба канали худам. Умедворам канали ма барои шумо маъқул мешавад. агар ки шумо аз видеоҳои аввал тамошо кунед, боз ҳам барои шумо шавқовар мешавад. баъд шумо мефаҳмед ки канали ма дар бораи чие, ма худам кием. ҷон закрой. инҷа чӣ гапай? Кадоми Фотима навистай. Эфир барои подписчикои Саида Раҷабова. Кадоми да маъқул нестай, метонанд ай эфир буроянд, вақти қиматбаҳои худшона ҳайф накарда, гапои қабеҳ нанависта. Эфир танҳо барои занҳоай. Танҳо занҳо метонанд ки иштирок кунанд дар эфири мо. Мошаллоҳ, беҳтарин. Раҳмати калон. Беҳад грандиозни тӯҳфа мондагия компанияи Фаберлик барои коригарои компания, барои шахсоне ки дар Фаберлик кор мекунанд. Мошин мондагия, бовар мекунед? Мошин тӯҳфа бо як таи дига бигем путешествие на двоих барои 2 кас Дубай мондагия. 10 смартфон, 1 ноутбук, 400 000 тӯҳфа аз маҳсулотҳои компания. И хеле бигем бомбический тӯҳфа дар ягон ширкат шумо намебинен. И хеле шансорам барои ҳар касам намешавад. Просто шумо дар ҳамин компания кор мекунен, иштирокчии ҳамин розыгриш мешавен. чӣ хеле ки ҳамаи шумо шоҳид буден. як духтараке ки консултант ягон звания надошта, 1 миллион бурд кард ай компанияи Фаберлик. барои ҳамин бахтои худтона бисанҷен, ҳама вақт ҳаракат ба пеш кунен. масалан, касе ки кор мекуна намега ки ман ҳозир кор медорам, фалон чӣ мешава. ҳамаш таваккал ба Аллоҳ медроем. мо намедонем ки масалан шавҳар мебуроем, оянда шавҳари мо кияй, чӣ хел муомила мекуна. мо намедонем ки фарзанди мо пагаҳ кира ба занӣ мегира, ояндаи вай чӣ мешава. ҳамаш бигем ки айрӯи ваяй. ҳамаи ҳамира мо таваккал ба Аллоҳ мекунем. Таваккал ба Аллоҳ мекунему ҳаракат ба пеш мекунем. ҳаматонда алейкум салом. шахсое ки салом доден, рост мегӣ бимарамта. раҳмати калон. хуш омаден ҳама каса ба эфири имрӯза. ирӯз саволу ҷавоб мекунем, ҳамроҳи шумо суҳбати озод мекунем. агар дунё мо худмона бигем ки чӣ хел фаҳмонам шумо да, агар 1000 одам да хубӣ кунӣ, дар болои сартан бигардонӣ, айбта меёва гап мезана. миллион ёрдам ки як бор бигӯ ки отказ нака, бигӯ ки ҳамин чиза ман надорум. дили нияти ҳамон одама мефаҳмӣ. барои ҳамин хеле шахсое ки уже наметонанд пешравии мара дида, ба хелира рӯи рост кадесен нигоҳ кунеда. ту дурӯғ гуфтеси, ту иха гуфтеси, рӯи рост мебуранд менависанд, ба хелира рӯи рост кадесиян. бовар мекунен? Рӯи рост.
ҳар касам пешравии як каси дигада хирсан намешавад. Секрету сабаби пешравии ма бахилӣ накардани ма, ҳавас хӯрдан дар кор, мусобиқа кардан дар кор. Бахилӣ кардӣ, бовар ки ӯ одам тра ҳеҷ кор карда наметавона. Лекин ӯ одам кӣ дора? Аллоҳ дора. Аллоҳ туда нишон метиҳад. ҳастанд амин рӯзи гузашта як ала духтарако дар ватсапи ма силка рӯй кардиянд. Саида, амира бин чӣ мега, дар бораи ту чӣ мега, амира бин чӣ гуфтаистай. баъзеҳош хуҷона мусулмон гирифта ине ки сурати мара истифода мебаранд, дар рӯи сурати ма як крест мемонанд, ёки як аломати савол мемонанд, ёки ҳаромхӯр мемонанд, ё як чӣ менависанд ба публикада хучона хоҳари азиз, наме чизи азиз, кори ту ин хелай. Имрӯз ман мехоҳам ҳамин хел одамода ҷавоб диҳам да. Кори ту ӯ хелай, ту бояд ин хел кунӣ, ту бояд ӯ хел кунӣ. Нам амин одами баақл беста а як тараф тамошобин шуда тамошо куна. охи ту хита хуби хубон мегирӣ, ту хит ки як одаме ки да ту на кор дошта боша, на тура бишноса, на пага ту дар даруни қавраш бидроӣ, на ту дар зиндагии ӯ ягон рол бозӣ кунӣ, на ту дар ӯ ёрдам кунӣ. Ягон бигем ки никтои ту мебароӣ дар бораи ӯ гап мезанӣ. Барои популярнигӣ хичон ай сурати ма истифода мебаранд, айнои ма истифода мебаранд, подписчик ҷамъ мекунанд. Мутаассифона на ҳама ира мефаҳманд, на ҳама и хеле одамора мефаҳманд. ма тамоман зиқ нестам тамошобино, барое ки вақте ки ма кор мекардам дар даруни агарод рӯзи сиёҳ доштум. бовар кунед, чӣ азобое надоштум, зулм доштум. Ман ҳамвора видео мекардам, ҳеҷ када намегуфт ки Саида ту ин қадар зулм дорӣ, биёй наиҷа мо инайтра ин хе дастгирит кунем, ё ки ини пула роид кунем, ту бира ини дорувако та бихар хита личени ки коронавирус шуда будам. қати кӯдакон видео кардагӣ будам ки ҳеҷ ки нест мора нигоҳ куна. Ҳеҷ ка набуд. бо мегуфтанд ки хуб буд мешава худо задайта. бо ирӯз ки худо додайма, худо зад бизанама, битяма, и бигем ки худованд хичай, ай дасти ма ягон чиз намебиёяд. худованд худаш уже медона ки датия, ки да натия. Омо одамое ки бахиланд, ай пушти парда беному нишон гав мезананд. ман номер дорум, номерои ма дар ҳар як видеом ҳаст. ягон проблема дорӣ, дар ватсапи ма муроҷиат кунед, дар номерои ма муроҷиат кунед. дар кор нест ай сурати ма истифода бурдан хитона мусичаи бегуноҳ гирифтан, ё ки ма дурӯғ мегум, ё ки ма хато мегум. ман алҳамдулиллоҳ зиндагие ки ма дорум баъзе шахсҳое ки миллионеро чуна мегиранд надоранд. зиндагие ки имрӯз ма барои худам кардагим, ма бо мегӯм ки ма агар шабу рӯз намоз бихонам ва шукрона кунам камай. дар ҳақиқат худованд барои ма додай, ай ҳаво нададай. барои сабром, барои меҳнатом, барои азобом, барои ин қадар пешравиҳое ки мекунам худованд додай ма. агар ягон таш шумо шоҳид набошен, надида бошен, ҳами 4 рӯз пеш компания итог мегузаронада. ҳар як сезонда компания ҳар як коригарша анализ мекуна, проверка мекуна, ба ки чӣ хел кор кардестай, эфир мекуна, дар экранои калон гап мезананд. ма даже худам хабар надоштум. рости гап 4 рӯз пеш буд, саҳар хестам ки як старший директор, серебряный директормон дар группая видео партофтай. дидам ки ми сезони охир да мега шахсе ки ай ҳама активни кор кардагия, шахсе ки ҳама вақт пешқадамай дар якум ҷо ина гап мезанам. компания қати Ҳиндустон, Мексика, Турсия, Узбекистон, Қазоқистон, Беларусия, Армения, Тоҷикистон, дар тамоми ҷаҳони Фаберлик Саида Раҷабова дар якум ҷо. албатта ман аки дигароро ку намедонам, и барои ман фахре ки зане ки хондагӣ нестам, маълумоти олӣ надорам. просто корма сидқан дӯст медорам. ай сидқи дил ки кор мекунам. худованд мара бигем ки ҳам хеле кард ки ҳозир дига ягон сахтӣ дар назари ман наметавон. ман чӣ рӯзҳоеро ай сар нагузарондум.
шабҳои бехобӣ дар даруни ҷангал гузарондагим, бо дасти шикастагӣ, бо сотрясени мозг, бо кӯдако да берун шаб рӯз кардагим. Чӣ рӯзаеро ки ман надидим, сабр кардам, ҳамон моментам блогер будам. Ӯ лаҳзаҳоро ман нишон намедодам, фақат ҳамин нигоҳубини бизу гӯспанда нишон медодам. ба тамоми бигем нозикиҳои зиндагӣ нигоҳ карда, сабр кардам, кор кардам, худованд ба ин рӯзам расонд. Хеле нагуфтам ой ин одам қатъи ман розӣ шуд, уш розӣ нашуд, ман тамом корро бас мекунам, ё ки ман 1 сол кор кардам, результат надидам, ман корро бас мекунам. Сабаби результат надидани шумо ин санҷиши худованде. Масалан, одам меҳнат мекунад, кор мекунад, дидестае чӣ хеле ман кор мекунам, вай ҳам хеле кор мекунад, ман результат дорам, вай надорад. Ин санҷиши худоаст. Сабр ки далнеш кор ку, худованд баракатша метиҳад. Ҳеҷ маҳал тра худованд бебаракат намемонад. Шахсоне ки дами момент дар ширкати Фаберлик хотиррасон мекунам, пурра оиди мошин гап мезанам. Маҷбурӣ нест, ихтиёрия. ин рӯзо миллион кас менависад, то ҳозира ҳама смсама успед намекунам ҷавоб доданда. Бо мегум кадомира ки камтар дер мекунам, я аломати саволро кунен, фақат дама илтимоси дар илтимос ки зангам назанен, успети зангҷавобтира намекунам. Шахсоне ки дар компанияи Фаберлик 100 балл мекунанд, 100 балл ин бигем ки чанд ҳазор сомон мешавад, ба расиш 10 000 рубл мешавад. уже иштирокчии драйв мешаванд. Ин бозӣ бигем аз тарафи компания барои шахсони 100 балла иштирокчи уже мошин мешавад. иҷа на танҳо мошин, иҷа гуфтум ку 4000 намуд продуксияҳои компания, падарка, 10 смартфон, 1 ноутбук, 1 автомобили фассони нав айсалон, путешествия на двоих Дубай. бовар кунед, ки медона ки чӣ соҳиби чӣ мешавад? Просто шумо иштирокчӣ мешавед. блогерии ма барои тамоми командам басанда ҳаст. басанда. Шумо дар ватсапи ман муроҷиат кунед, ман шумо дар роҳи бизнесе нишон медиҳам. ман бинам ки шумо дар ҳақиқат ранги худам меҳнат дӯстен, сабру тоқат дорен, ёрдам мекунам. баъзеҳош сабру тоқат надоранд. рӯзи аз онака кора фаҳмондум, секунд нагзаштай чо кади ман регистратсия кади, мегум ҳози мекунам. апаҷон хай вақт надошта бошӣ, майли ман кор намекунам. одаме ки пул дар кор бошашам хали гап мезанам, майли хай ман дигар кор намекунам, майли хай ман кор намекунам. сабр чизи беҳтаринай, меваш ширинай. мама одиночка, ты худат нишон натидина одамда мепартоӣ. Саидаҷон, дар Тоҷикистон тамом меисти, Россия барнамегардӣ? Не билет гирифтагӣ? Мерам аи ҳафта уже мерам. бигем ки часто задаваеми вопроси да ҷавобтиём, саволое ки тез дар охири вақт мада бисёр савол метиҳанд. киртоҳота ки медӯзад? Инай киртама дина кадам, инай халияй диде осине ҳам хали маҳқулум буд. пешакшам беҳад хушруча духтагиай. дӯзандаи ма медонед чӣ хеле чотки даҳми танат медӯзада. мутаассифона дӯзандаи ма клиент намегирад. оли бо ма як бори дига мепурсимша, агар ки заказ бигира, ма обязательно номероша мемонам дар канали ютубам, дар инстаграмам, дар сторисмам, статусмам, ҳамаи ҷода мемонам. лекин дами момент заказ намегирад. 2 сол шуд ки киртои мара ҳама дӯзанда медӯзад. дар ин байн апай ма дӯзандаи номиай беҳад аҷоибот киртоҳои хушрӯ медӯзад. мутаассифона шуш иҷозаташ наметиҳад ки киртои ягон каси дигара будӯзад. хай як киртои мара пеши худаш медӯзад, оне ки ман маҷбурш намекунам. ана бисёри номерои апа ма пурсиде, сайти апаи мара пурсиде. апаи ма ягон сайт надорад, шуш иҷозаташ наметиҳад барои сайто. просто киртои хуча худаш медӯзад, баъд киртои морам ягонта медӯзад. духти киртоҳо, киртае ки ман рӯзи конференсия пӯшидагӣ будам, сирхе ки ая пара шлейф дошт, 2000 сомон духтагиай ҳамо киртара. 2000 сомон 20000 рубл мешавад.
غیر از материалу украшение ки давай рафтагия қариб 4500 сомон шида мукртам қағалтид. Ана киртои паплин ма 350 сомонӣ духтак. Инам хали нарх. Ҳози чем ай материала мехарид двойной пили духт мети. Ҳами хешидагиай. Даже я паплена 1000 сомон медузан. Бугӯи ки ягон грандиозни фасон дузан, я паплене ки 200 сомон мехариша, 1000 сомон медузиша. Анам хеле қиммати Тоҷикистон. Тоҷикистон барои ман набудай. Ман ростига бистоданӣ будам Тоҷикистонда ва пешаи дили нияти рафтан надоштум, лекин мутаассифона намешава. Беҳад расходам дар ҷа калони бадай. Ҳар як қадай мондагӣ 1000 сомон, 2000 сомон мепарад. Правилоҳо ниже нуля бигем 50/50. Ҳичка редки одам поворотник истифода мебарад. Бисёри одамо дар раҳ рӯ поворотник истифода намебаранд. Масалан ту дар рӯи правила рафтеси, яке ай пешит я мошини дига пайдо мешава, рафтеси бе поворотники, бе ягон предупреждения. Ту маҷбурӣ ки аю правила дар я раҳи дига бурое ки дар ӯ назанӣ. Ай мошин мегирезӣ, ай правила не. Правила дар рӯи раҳ ҳурмат намекунанд, тим боли занака писанд намекунанд. Редка ай 100%, 10%-ш занакора писанд мекунанд, ҳурмат мекунанд. Масалан, вақте ки ман хондагӣ будам дар ҷое ки аҳолинишине, масалан қишлоқ, дарани домода мумкин нест сахт мошин ҳай кардан, барое ки уҷа роҳҳои одамгузар дорад. И правилаи компания ҳай. Хоҳ мошина 20 миллиона ҳай, 200 миллиона ҳай, дарани ҳами ҷое ки аҳолинишина айрӯи правила ту бояд ки айрӯи 20 ҳай кунӣ. 20 медонӣ, ранги одам мерава мошин. И газа меҷиқан дар дарани аҳолинишина гуфта и чангу санг дар осмон. бовар кунед ман гап надорум дар правилои Тоҷикистон. баъзеҳош мегӯм ку 50/50, 50 касаш правилаи соблюдат мекунад, 50 кас дигаш нест. Беҳад барои гаём мушкил бечораҳо рӯзтобега дар раҳ рӯ меистанд, назорат мекунанд, нигоҳ мекунанд. дарани шарку боз хеле беҳтарай, камтарак ай шаҳр бери ҷое ки камера нестай ва пешаи ҷазирабод бигем. Ана баъд вақте ки масалан ту рафтаисти дар ҳами раҳи рост, ая ҷои дига мошин биромадестая, хай водител бояд водителя ҳурмат кунад. Ту вая раҳ метӣ, ту бояд вая раҳ тида айрӯи ҳурмату эҳтиром. Раҳ метӣ, бо дар пешит газа меҷиқа мерава. Вақте ки ӯ одама ки ту раҳ додӣ, вай бояд тариқи вай аварейник ту дар раҳмат бига. Раҳмата намебинӣ. Тамоман раҳмат намебинӣ. Раҳ метишона, на раҳматат мегӯян, на ҳичи. Беҳад зиқ шидам дар ин бора. Баъд қимати, конечно қимати 1 кило помидори чили 50 сомон, 40 сомон, 500 рубл. Помидори чили ай ҳама помидори бамазаи қиматай дар Россия 300 рубл ай килош. 300-350 рубл, дар иҷа 50 сомон, 40 сомон. ҳамин рӯз як гала мевагӣ харидам, анҷир 35 сомон харидам килоша. гелоса 60 сомон харидам, 600 рубл. Гелоси пеш дар Россия 400 рубл, 450 рубл. Бо ҳози сезон шай мумкин арзон боша. Недаҷа 60 сомон. Так, бо чӣ гирифтам? Я сатил ижевика гирифтам 50 сомон. Якта контейнери майда даиқа клубник малина гирифтам 10 сомон. 1 кило клубника 50 сомон. Ман нархҳоро гуфтесам барои шахсое ки дар Россия ҳан. Всё равно интереснее нарх наво. Так, бо чӣ гирифтам ман ҳами сари? Шафтолу аёдум биромад чанд сум буд. Ангур биромадай. Же в мусорке есть такой пластмасс. Он там дырка появилась, и там вода проливается. Да? По капелькам. Ладно. Саидаҷон сози раҳмати калон. Ахмақ бо ҷавоб наметӣ. Нависай Муҳаммади Раҷаб.
ана инам хали вақте ки смс ма бисёрай дар ватсапам ягон каса ҷавоб намедӣ, вай ту ахмақи шайтон будай реклама мекунӣ ҷавоб намедӣ. Ма ҳамин худо мегӯм ки ҳамин одамо сразу ҳамин характерашон нишон тияна ма кор накунам қатъиам хеле одамо чема ҳамин одами зиққоқи ҳақоратчӣ қати кор кадан асабта вайрон каданда я одаем ба манӣ қати кор кунӣ саломатитаам дар ҷои аввал бовар кунед бе сарвайронӣ кор мекунӣ. Ма и хеле одамода вообще ҷавоб наметим. Ҳамин одамое ки ва ту реклама кардӣ ахмақ будай ту чум чӣ будай ҷавобшон наметим. Тамоман бовар кунед мой совет кор накунен одамое ки сразу характерашона нишон медиҳанд. Одаме ки сразу хичи характераша нишон медиҳад хичи қабида наметавона вай дар кор нерви туда фақат расидан мегира вай команда сохтаам наметавона азоб метиҳад дар кор. Хубтараш кор накунен. Ай опити кории ма клубника 250 граммаш 500 рубл дар Мурманск дар ҷа килош 50 сомон. Ман шуморо дӯст медорам апаҷон раҳмати калон. Так Абдураҳмон Одилов кори шумо чӣ? Ба ма охӣ кори шумо чӣ? Шумо мара нахронен, напӯшонен, кӯдакои мара нигоҳ накунен, пага ма мурдам мара мурдама набарен, дар қабр намонен, дар дирини қаври ма надурен. Шумо чӣ кор дорен? Ба зан фарзандои худтон кордор шавен, ба хоҳару модару мегӯем ки аҳлу авлоди худтон кордор шавен. Шумо дар ман чӣ кор дорен? Ҳам хеле гапҳо менависен. Апаҷони Сайда шумо ай шавҳартон ҷудо шуден. Хоҳиш мекунам ҳамин темара закрит кунен. Ҳамин тема закрита. Ма барои фарзандом ҳам падарам ҳам модар ма шавҳарам доштум. Шавҳари ма ҳатто як чупа-чупс барои фарзандои ма харидагӣ нест. Это факт. Ма шавҳара барои савобу суннат кардагим. Ма шавҳара барои хӯрондану пӯшондану мая нигоҳ кардан кардагӣ нестам. Мада падари фарзандоем ки ма 10 сол дар хизматаш будам. Шахсе ки ҷавонӣ ма бахшидам. Шахсе ки саломатӣ ма бахшидам. Мара қадр накард, фарзандои мара қадр накард. Ма а як каси дига чӣ бӯи умед кунам? Ина ҳамааш шуда савол. Як каси дига фарзанди дида падариам карда наметавонад. Нигоҳу бинам ки хоҳ ҷонта да ҷонша монд. Ман намегӯм шавҳари ма беҳтарин инсонай. Инсони хубай. Ман ҳурматаш мекунам. Ба тамому қонуну қоидаи шариат. Не ким ма аю инсон ҳичи нигоҳ намекунам ки вай бояд мая хирона, вай бояд мая пӯшона, вай бояд фарзандои мая хирона. Не. То он рӯзе ҳасти мега дасти худро буса кун, миннати ягон каси дигаро нафаҳм. Падари раднои худчо нигоҳшо намекунам. Ма як каси дига чӣ бӯи умед кунам? Шавҳари ма қати ма зиндагӣ кунам накунаҳам барои баъзе одамо чӣ интереснигиш дошта боша? Сами главни ма беҳтарин зиндагиро дорум. Ҳам дар Тоҷикистон, ҳам дар Россия хона дорум. Хурдагим беҳтарин чиз. Хайри садақа ҳар як қадами кадагим кадестам. Бовар кунед. Ай магазин мебурӯӣ мечаспанда. Да светофор меисти, ин хе чанд тарафа меоянд, треза тақ-тақ мекунанд ки хайр ки чӣ хе намекунӣ? Вай худованд пеши ту рӯи кадаги. Ма чӣ хе вай ноумед мекунам? Амин рӯзи гузашта буд дар мошин апам ажда доштум. Я бачае ки мехе бинӣ ҳавасат мекуна. Сари либосашам хе хушрӯ, хучам бачаи фасон. Омад апаҷон гуфт, ма дар дери мошин зикр доштам. Гуфт ки ма чанд қашидам ҷа истодам, шумоя нигоҳ дорум, шумо зикр кардестен. Апа ма на гадоюм, на талбанда гуфт. Амин модарам касали сахт дар балниса ҳай гуфт. Просто мехоҳам ки шумо мада ёрдам кунед. Чихе ёрдам намекунам, состоятельный одам. Хай ҳамон одама дилаш кашида пеши ма омада. Конечно пулаш додум. Нома пурсид, раҳмат гуфт. Бо бача ёш буд, намедонам, мумкин буд ягон 17-18 сола. Бачаи мегӯем ки нормальни, қад баланди, сафеди, майкаи бруки фасон дар танаш. И хо ҷугияй, талбандай, кадомияй ки дари хонаи ма омад, ма вай ноумед намекунам. И хеле одамае ки дар ватсап менависанд 100,000 роика. Яке бигӯм ки наметавонам роя када, илоҳи нам бачаат бимура. Буд ҳамин хали галасавае ки ма гуфт ки ма да пул роика гуфтум ки наметавонам роя када, гуфт ки илоҳи нам бачаат бимура. Ма ӯ одаме ки инем хали дили ният дора, мара уже худованд дар дили ма медӯзад ки ҳамин одам ба нияти бад омадагия пеши ту. Ҳамин чӣ хеле як кас қатит хушрӯ салом мекуна,
یک کس دیگر روکی سلام میکنه، همه چیز احساس نمیکنه. هر یا انسانیت همه چیز احساس میکنه، خواهی نخواهی تو همه چیز چوست باید میکنی. کی در خیر کنی کی در نبرم. که خیلی آدمایی که ما در روز 20 تا در واتساپ می نویسن، من رو این نمیکنم. برای به فکر عقیده ما آدمی که با پول محتاجه و اینترنت نداره، پولش در اینترنت حیف نمیکنه، تلفن نداره، هم کامودیش بود میکنه. بعد شخصایی که اینترنت تلفن دارن میگم که خیلی روزی خطه مرم داشتم، همین تلفن اینترنت در کره کاری موده مرحمت بیا کار نشان تیم همراه ما کار کرد. Так, шумо должен нестен ҳамада фаҳмонен, ҳар касам аҳамият натиҳед. Худо аз дилҳо огоҳ аст. роҳафтода нашавен. ҳамаи амалҳо ба ниятҳомон вобастагӣ доранд. ма чӣ гуфтаним оиди ҳамин суханҳои шумо номшо навистагӣ нестай? ма ҳами камтара қуш мекунам. ма фикр мекунам ягон зиндагӣ идеалӣ нест. ягон зиндагии хали нестай. ту ҳам хушбахтӣ, ҳам пулдорӣ, ҳам хона дорӣ, ҳам мошин дорӣ. и хали нестай. худованд ё бигем ки хонаву мошин метиҳата, бахт наметиҳата, ё ки бахт метиҳа, хонаву мошин метиҳа, фарзанд наметиҳа, ё ки хонаву мошину фарзанд метиҳа, фарзанди инвалид метиҳа, шавҳари инвалид метиҳа. ҳамин хела ҳамаи зиндагӣ идеалӣ нест. лекин дар ситуатсияи ма худованд ҳамин хел проблемаро дар зиндагии ма овардай ки ҳама чиза идеалӣ кардаю барои ма бахт надодай. ба ма худ ма бояд ки бизанам бикушам, ҳеҷ гап надора. я ма бебахт нестам дар рӯи ҷаҳон. миллион занҳо ҳастанд ки бо рӯи зиндагишон наметавонанд ёфта. ма беҳисоб шукрона мекунам ки бо ма роҳи зиндагӣ ма ёфтам. бо ҳазор каси дигарро ёрдам мекунам. фарзандои ман ҳеҷи кам нестанд. беҳтарин чиза хӯрдау пӯшидестиянд. ҳар рӯз як киртаи нав кардестам. вақтам хуш, фарзандам соқу солим. дар ҳамин дунё барои чӣ зиндагӣ мекунӣ? барои ҳамин фарзанд. бовар кунед, фарзанд меваи биҳиште. барои шахсоне ки модаранд ира уже эҳсос мекунӣ. як ҳамин мебиниша, ҳамин хандаша, хирсандиша, хӯрданша, тамоми ғаму андӯҳ аз сарат мебирояд. ё не? модарои азиз бинависен. тама ҳамин хело як хандаи фарзанд ман мебинам, як сари либос мекунам, шаи вақти хушша мебинам, беҳтарин зан модар, хушбахттарин зан худ ман ҳис мекунам. барои ин чиз ман тамоман рӯҳафтода намешавам. тамоман. иншоалло худованд дод бо метиҳама. худованд бо гашта тамоми ҳамин давлата ай дасти ма бигира, боз ҳама шукрона мекунам. дар ин дунё ягон каси мо абадӣ нестем, лекин дар ин дунё мо барои рӯзи охират мон меҳнат мекунем, азоб мекашем. худо ба шукр мекунам ки беплан будам, пулдорам шудам, ҳамон одам мондум. лекин корум бисёр шид. корум бисёртар шид. на ҳама вақт вовремя ҷавоб дода наметонам. баъд меган ой тра пул бардоштай, тра пул маст кадай, тра ихе кадай, ухе кадай. дами момент тамошобино, ман курси визажистӣ хондистам. оиди уход за лицом, макияж за лицом. дар оянда бениҳоят планҳои бисёр дорам. мехоҳам ки ягон чӣ хеш мода фаҳмонам, ягон коре кунам ки дар ҷомеа фоидаовар бошад. як нияти хуби калон дорам. ҳамин кора визажистиро ман ёд бигирам. иншоаллоҳ беҳад хайрои калон карданиям, корои калон карданиям. агар худованд розӣ боша, иншоаллоҳ ҳамаш мешавад. сами главни худованд ҳамин чиза дар сари ман бидрорад. як макияж, як аруса 2,5-3,000 сомон тайёр мекунанд дар Тоҷикистон. нигоҳ кунед. 30,000 рублда тра арус мекунанд. бефата, просто макияж, прическа. шахсоне ки прическа накунанд ба фикрам 2,500 сомона. нака нигоҳ кунед. я макияжи обычный гӯё ки на масалан барои конференсияҳо мо мекунем мерем.
гӯӣ ки салони пеши пеш дакунам 700-800 сомонай. Агар гӯӣ салони камтарак бо лимени дакунам 300-400 сомонай. хайра намеган дар эфир. Ма мегум, ма чӣ хайре кунам мегум, барое ки вақте ки ма колодец кушодум, видеоша дар каналом мондум, баъди ма миллион кас колодец кушод. Ма сабабгори хайри бо як каси дигар мешавам. барои ҳамин ма чӣ коре кунам мегум, барое ки одамо дида мотиватсия гиранд. ҳастанд шахсоне ки як матал доранд узбеко ку пулум бор ақлим ёқ меган, ақлим бор пулум ёқ. ҳастанд шахсоне ки пул дорану намедонанд ки чӣ хел хайр кунанд, куҷо хайр кунанд. Ман мекунам. Ман чӣ коре ки мекунам, ма бисёри подписчиком ранги ма хайру садақа мекунанд, айрӯи ма дида мекунанд, кор мекунанд, дар кӣ бикунанд, дар чӣ хел бикунанд, совет мепурсанд, бисёр мепурсанд. Так. алейкум салом. раҳмати калон барои суханотон. салом апаҷон, сӯзен хубаен, беҳтарин зан, беҳтарин модар ҳастен апаҷон. алло ҳама вақт сарбаланд бошен. раҳмати калон, миннатдорум. так рост апаҷон. конференсияи ма чӣ хел гузашт? бинависен фикри ақидаотона. конференсия дар дараҷаи олӣ гузашт. беҳтарин лаҳзаҳоро айсар гузарондем. бовар кунен, беҳад аҷоибот гузашт. Молодец. Спасибо. Муҳаммад пасудора шуш кухнира порядка кард, оли гуфт абзорка. сайда ба пеш. раҳмат. раҳмати калон. апаҷон чӣ хелен сӯзен? курта доре? чӣ хели курта нафаҳмидам. фотимаро нишон тиҳен. фотима да садикай. фотима уже навзи соат 5 шид. қатъия бачаи апам садик мерава. сари ма бурдум шона, ози гуфтум ма эфир дорум, кӯдакоро ай садик бигӣ. апам дар ҳамсоягим зиндагӣ мекуна. апам мегираша, баъд мерем ай хонаи апам мегирем шона. хонаи худатонай апай сайдаҳо? хонаи худмай. хонаи худмай. алҳамдулилло. худованд ҳамаи бехонаҳоро соҳиби хона кунад. молодец апаҷон, куртатон зебо буд. салом, шумо шу дорен? алҳамдулилло дорум. бошава ҳамин хел конференсияҳо апаҷонҳо ежегодна ҳар сол дар тобистон моҳҳои инам хали охири июн, аввали июл расшотона гирен. ҳар сол ма конференсия мекунам ва ҳар сол шахсое ки званияҳои нав меброянд дар конференсия поздравлят мекунем, табрик мекунем. одамое ки директор шудагиянд чала туҳфа мекунем. муҳаммад биами кондитсионера паски хуну хурдум. зур шуд, гап нест конференсияда. раҳмати калон. салом апаҷон, ҷавоб тиҳен? надидам саволтона, надидам ки ҷавоб тиҳам. ховар дорен? не, ховар надорум. ма худам ай ҳама охиронангиям. дар ваймон оиламон ма охирон фарзандам. салом алейкум сайдабоно. алейкум салом. салом алейкум сайдаҷон. чанд солаен? алейкум салом. таваллудам 92. 32 сола мешавад. 32 солаем. шумо яктаен апаҷон. раҳмати калон. ягом рӯз зан чӣ? бениҳоят бисёри подписчикҳо менависанд апаҷон хонаи мо меҳмон шавен, биёен ай наздик шинос шавен. бахшиши беҳад калон надорум вақт. 2 рӯз подряд визажистӣ рафтам, беҳад монда шудам ба 5-6 соат росто. имрӯз барои худам вахатноӣ кардам, конкретно хо рафтам, ай хо сер шудам. ай хо сер шудам имрӯз.
баъзе директорҳое ҳастанд ки дар командаи ман чӣ қа преданиян, чӣ қа фаҳмоно, чӣ қадар дӯсту медоранда, ман беҳад дӯстшон медорам. Масалан, круги моро дидена, як ресторанда мешинем, яхе мегардем, яхе мехӯрем, яхе гап мезанем. Ба баъзеҳош медурӯянд: ой, вай ақуби Саида, вай Саида наме чизи Саида. Чӣ гапое ки наменависанд. Шумо меҳру муҳаббати як командаро ҳамихе оценивать мекунед, ҳамихе баҳо метиҳед. Баъзе одамо масалан қатъи ягон кас дӯстӣ кунӣ, апа хоҳарӣ кунӣ, ё ки ҳамин пешвози Зайнаба, ой шумо ихелиен ухелиен. Ҳамин дар ҳақиқат мо ҳамдигармона дӯст медорем. Дар ҳақиқат мо ҳамчун уже коргар не апаву хоҳарем. Ба баъзеҳо мебурӯянд ҳамихе гапои беҳудаи вай менависанд, ё ки ягон шахсе ки ҳамдигарашда хизмат мекунад, вай айвай тарсидестай, ё ки вай айвай қарздорай, ҳамхалӣ фикр мекунад. То он рӯзе ки ҳамхалӣ фикр дар сари шумоай, ман ягон каса ҳурмат кунам, эҳтиром кунам, ман айвай қарздорам, ё ки ман обязанем, не? И айрӯи ҳурмату эҳтирому дӯстдорӣ мешавад. Дар командаи ман беҳад гем ҳама команда иттифоқай ҳамдигармонда ёрдам мекунем, ҳамдигармона дастгирӣ мекунем. Ба ин маънои вай надорад ки мо бояд ки ай ҳамдигаримон қарздор будемо, ай тарса кадемо. Ин фикр ақидаҳотон беҳад ғалат. Охирон вақто дуромадам комментариям хеле смсо рости гап намехоҳам. Сарма вайрон кадан, сари ягон каси дигарам вайрон кадан. мутаассифона бисёр занҳое ки дар зиндагӣ ягон зиндагӣ идеалӣ нестай. Вақте ки проблемаи як каси дигара ай паша филм месозанд, ку калон мекунанд, ҳамо одама намешиносанд, намедонанд, ягон фоида ба ҳамо одамам наметавонанд овардан, лекин гапои сахт гап мезананд, бояд ҳамо одамаро ҳафтода кунанд, дилшикаста кунанд. Барои шумо занҳое ки дами момент ҳамхелӣ гапо наистестед. Асобина Маша номи каналаш. Ҳеҷ чиз намегум, ягон ответам наметиҳам, барое ки ман ба ту баробар шуда наметавонам. Ман ай ту фарқ дорам. Тарбияман фарқ дорад, зиндагиман фарқ дорад, хӯрдану гаштанман фарқ дорад. Ту пастигарии худта нишон додестӣ даҳамиҷа. Ту шахсе ҳасте ки зидди қонуни худованд биромадестӣ. Ту фикр накун ки Саида мара ҳечи нагуфт, ман ҳамихе бо дальши мерам. Тура худо мезанад. Медонӣ? То меган ҳамо одам набахша, худо намебахша. Ман бахшидиму, ту ба худо супоридимат. Худованд худаш ами дили нияти туда ҷавобша бармегардонад. шумо хушрӯен апа, раҳмати калон. ту худоро мешиносӣ? Ина туда савол. Биромадаи мо байни 1000 нафарда худта айрӯи шариат гап задестӣ, номуд Маша. Машаи беақл неста. Охо, одами нормали Маша ном дора? Ина савол. Одаме ки нормали шариата медона Маша ном дора? иқа одами пастан яхелош. баъзеҳош ҳамихеланд, бовар кунед. Вале бояд тайгаш биромадай мама наистагиш. қатъи дизлайкош. баъзан вақт ҳамин хел комментарияҳо одама топда меғалтонад. Топда меғалтӣ. Так. Молодец, ҷонам, гӯш накунед. Раҳмати калон. Дилӣ навистагӣ. Ин эра одам меган охи Дилӣ. Номи хушрӯ. зур, машалло, беҳтарин.
به حد شوی مشه را میگرفتم شوی مشه با فکرم خچه دایتر میداروند. نه چورنش نمیکنم مایل مشه دلش خالی کنه. مشه به حد علامش کدگی. مشه را به حد علام کدای. اما آدمی که ویدیو کرد کو آی خواهرم نمیچی حقیقت تلخه او اپای عزیز راست میگی حقیقت تلخه امروز سایده صاحب پول و مال و دولت شده تو دیدش نمیتونی چیکار کنی مگرم بروی هم خیلی ویدیو کنی حقیقت تلخه. توبه کدام خدا تماشابینای عزیز یک غلط توفایی که ای دخترکای کمندم گرفتم که در اینترس نی باشه ابزار کنم تو نه کنم یا نکنم ابزار. باشه ده توفت ممبر ای خلصندیره ها. همین خلای پورا سنگ خوره را آو کدگی میگن پورا سنگ خوره را آو کدگی. tak ها کنن ابزار کنن. پیش اوینه میرن همه توفو دامو جهان ابزار میکنیم و یا چه جای نشیری نکنیم نکرتم دیده چه خیلی چوت که میدوزه نگاه کنه میگی دامی تنت دختگیه اولی اویدی سطر امی کندیسانی را بکشم که بخدا ماینه سر من جوش گریم اویدی سطر بندی چه خیلی شرف همه بندی اولی بوزاجیم ندارم بیزاجیم پرو ستگم خیلی بستگیم ابیزاز نه یک ویدیو رلیکچه فسان میکنم برای شما برای سطر بندی. ایروز تماشابینه سهر قطعی اوقات کدم سالات کدم دست ما بریدم نگاه کنین ای پشت نیمی ناخونم خیزدم بریدم چلیکم کرخ چی دیگه زیق شیدم ده همی گرمی بچه من سلفه شده ها شتا ای توفای نستاونیتسم سر میکنم نستاونیتسم برای من نه خلیز نچوکی فابرلیک ای تیلو های تماشابینو پس که تلفن تا بکش اینه FL کدگیه значоки фаберлик пад заказ кадайша шуча кадая ягом ҷояки сатр да ягом кофтичка да ягом ҷуда мемонӣ так наставницаи туҳфаи наставница мехали микроволновкаи LG кадан на кухни бировардагӣ меша оли мера май кухни нишонтон метиҳам. так туҳфаҳоро нишон метиҳам ми надорӣ ман баён кадан мегирам туҳфае ки ина и упаковкаи розови дошт глаки розови дошт так нигоҳ кунен 1 2 3 4 та полотенца дорад 2 та калон ба фикрам 2 та майда намедонам да ҳамо конференсия овардан додам ҳазор раҳмат барои туҳфа аҷоибот упаковка кадагӣ фасона. Так, дальше. Оля, беха чиза интереснее. Дальше инай халира. Я як-то серебряный, золотой директор команда. Апай Гулдастаҷон туфа кадан. И ваяй. Простин пододеяльник. Вот. Бехат качестваш хушру. Инами чизе ки дами сурат мебине ҳами чизе. беҳад фасон гулча дорад дурнуш сафед качествашам олиҷаноб беҳад качестваш хушрӯ ёра намебарам ё барои ҳами хонаҳо меистам. так
نه خیلی نباری کرچه توزکنک خلاصه همه چیز داره. قیچی نه خیلی نبار. این هم تحفه از طرف یک ویتس دیرکتور من اگر خطا نکنم. عجیبا چیزای زور نگاه کنین چه ماشاءالله. یک روی همین خانه تحفه باران شد. این خیلی سویتیلنیک. این سویتیلنیکای در درنش صورتی ما و فرزندای ما را موندیند. بینین چه خشرو. محمد مصطفی فاطمه محمد مصطفی ما. سویتیلنیکای گریان کنی ممکن گیردش اسویشینیتیا. ایره میبریم در کمنتم میمونم انشالله. هزار رحمت برای تحفه کردگی ادم. از نام ویتس دیرکتور مدینه کمانده تاجینیسا قیوم آورد. در کنش نیستیم. هزار رحمت. دلشی با همی خیلی سویتیلنیک نکی باش شم عجایبات. اینه مثلا اینمی خیلی های آینه های نکی آینه نیست درنی صورت ما های. اینه ده این خمه کشیشه آینه می شوه. گریان کنیشه صورت ما پیدا می شوه. فسانه عجایبات اینترسنی. رحمتی کلان برای تحفه کردگی آدم. تحفه زیبا از نام سترشی لیدر ملیک و تمنا. هزار رحمت تمنا بانو. ایره میبرم در پیش دیوانه که میمونم شروعه. انایی توفش بگیم از سربرینی دیرکتور شوی و رخشانه. این چمدان های نگاه کنید. چمدان. Это чемодан. Сейчас я открою. Какуешь, когда наметну, бача? Какуешь, когда наметну? Я не умею, ты умеешь? Да. Я уже несколько раз чемоданы открывал. Там такие специальные штучки есть. Вот так смотри. Я знаю, не это нажимаешь, но вот это застряло. А вот все. Все? Все. Я например, умею. اینا اون چیزی که در این همی صورت هست همه چیزه در همیجاش. چمدانی کلان معلومه که ایروی که چیستی باشم به هر شوی دستم در کده. Так. Боя чалай тило. Öz nişan metime чалай тило دیگه کدام. نه. چالای تیلو. ایرم امروز دری коробкача آورده بودن در دستم کدن. коробкачаش نمیدونم کجا شده. خیلی چالا آمد. سمی گلاونی چالا آمد. اینم قطوفه با تلویزر خیلی اوجه های. از میریم کوخنی میریم. نراست بچن. محمد نشانتیم. محمد هم مجرد توزیخش رو کده. اینه ها گلام. این گلام از ویان. از کنفرانسیایی наставницам گلی صدبرگی خشروی بد بوده. ماشاءالله هیچی نشده. 3 روز شد 4 روز شد چند روز شد. اینه محمد جان. اینه ای برشه بگیم کی بای.
این میوه‌ای که LG کی نو کاروکش نشان دادم تو نه این توفه از طرف دیرکتورهای کماندم عجیب بود خوشرو میخری سالاد کنم ماکارون Я уже и поела макароны. بته مده پمیدور ما سالاد کنم Помидорчик. سالاد میکنم ای روز وای رفتنیم پیش پارلمنت تماشاقتی کودکو так маша ҳолиам чақчақ дора хаймонен маша тамошо куна фикр ақидаоша нависа ма вай заблокировать када метонам оз ба вай дига нависта наметона вай дардоша да ки мега маша монен қа гуноҳои ма бреза саидаҷон ба пеш раҳмати калон миннатдорум ай ҳамаи шумо барои дастгириҳотон барои суханотон барое ки ҳастен дар ҳаёти ман беҳад миннатдорум бовар кунед худо ба ҳазорон бор шукр ки ба ҳамин рӯзо расидам ҳами каталог як духтараки командам документ кард 80,000 сомон ойликоша гирифт мошаллоҳ духтаракҳои командаи ма ҳамашон мумкин агар одамои навичок ки оли нав омадагиян оли ва ягон результат нишон додагӣ нестанд духтаракҳое ки ай вақтиш қатима кор мекарданд 90 чандта директор дорум ҳамаш да карта пулошона мегиранд одамое ки маънои кори моро намедонанд баъд ба ё ҳар хел гуфтан мегиранд ҳарому парому ҳарчи гуфтан мегиранд қон и компанияи мо ягон компанияи майдаг нест ки ба ҷошидагӣ боша мо битарсем международная компания фабрикаҳоро мебинӣ гектар дар центри Москва қарор дорад бигем президенти компаниямон бигем ки рӯи рост намехоҳед меброяд интервью даже гирифтагиан рафтиан аму фабрика қоидавия ман налог меспорам қоидавӣ кор мекунам одаморо ба роҳи ҳақ даъват мекунам кори мо хеле неста ки ту пул бутӣ будрои кор бепулай масалан компания условия мондагия ки ҳамун маҳсулоте ки дар хона истифода мебарӣ та ҳамун маҳсулота ай компанияи ма харидорӣ ку бо одам биёр ки урам барои худаш чизои дар кориша харидорӣ кунам ман барои шумо тӯҳфапулӣ метиҳам инам хали бизнеса интернет магазин ки зиёда аз 10,000 намуд продукция дорад ту дар ҷа кор кунӣ звания бироӣ бо бонус метиҳа бо ойликҳои калон мегирӣ шахсое ки ҳастанд ман мешносум медонам 5-6 кӯдак доранд ойлика ки кор мекунанд уже ҳоли ойликша нагирифтагия қарз гирифтагия ӯ пул тамом шудагия ойлика мегирад а қарз метиҳа бо ба қарз зиндагӣ мекунад дар ин компания ту миллионер мешӣ дар ин компания ту кор кунӣ роҳи корро ёд гирӣ сабр кунӣ осон нест сразу мегум меҳната талаб мекунад сабра талаб мекунад кор мекунем меҳнат мекунем азоб мекашем ба пул кон просто так ай ҳаво дар инҷа пул кор намекунӣ рӯз будрои пага директор шаи пул бигирӣ меҳнат мекунӣ сабр мекунӣ тоқат мекунӣ ёд метиҳем бо мегум ки блогерии ма барои ҳамаи шумо басай шумо дар командаи ма кор кунед ман шуморо ёрдам мекунам дастгирӣ мекунам ҳамун шахсоете ки кор мекунед худтон роҳи корро ёд гирифтагиен и хеле не ки ман ирӯз регистратсия кардам пага барои шумо команда месозам не хеле барои одамои танбал ман намекунам барои ҳамон одамое мекунам ки дар ҳақиқат уже роҳи бизнеса ёд гирифтагиан роҳи корро ёд гирифтагиан барои одамои коргар ман ҷонма метиҳам ёрдам мекунам дастгирӣ мекунам 80,000 сомон и пули кам нест тамошо бинам штативма баландтара кунам 80,000 сомон и пули кам нестай так что зависит от вас зависит от вас шумо чӣ хел кор мекунӣ меҳнат мекунӣ анамо хел результатша мебинӣ мустафо макарон мехӯрӣ
مصطفی مکرون میخوری؟ با قضی قمیص اری مکرون آش کدم تماشا بینو قرص پیاز ریزه کدم که زدم یک چلیک پرید از من SMS شما را میخونم بعد بسیاری برای کوارتیر پرسیدن که کوارتیر میشنونه نمیشنونه چخلی میکنه حالی کوارتیر نمیشنونم تماشا بینم یا نیتی زور دارم خدا به نیتم رسانه من بعد انشاءالله که کوارتیرن در آینده میشنونم Так, возьмем намак ще. ما در کجا زندگی میکنیم؟ ما در صدبرگ در همین خیلی صدبرگ زندگانی میکنم صدبرگ خودش در نمیده هر شب در همین صدبرگ میگردم اوژه بلیتمون خریدگی 69,000 شید من 3 کودکم 69,000 روبل شید بلیتو را خریدیم نصیب انشاءالله ای هفته میریم ای هفته میریم نوسیبیرسک 16 август روزی مولودی محمد من میگه я хочу в Новосибирске در день рождения مرا نوسیبیرسک گفتم مایله همین رفتیم بعد конференциямон якта старший директормон норак файрод кард норак рафтем тамошобино беҳад ҷои зур дар лодкаҳо шиштем лодкара хадам ҳай кардам ҳамаи директорома па очереди свор кардам як кругаш 150 сомон буда 1500 сомон фақат дар лодка тавохӯрдагӣ баъди вай чӣ рафтем варзоб خونه یک تسترش دیرکتر دیگمون با ورزاب رفتیم باور کنین دوشی گشتیم دوشی همیخه گشتیم همه جا را گشتیم سلات تیار کردم کمتر سوالش ما در جواب میتیم بعد نصیب انشاءالله چی میکنم نصیب انشاءالله بعد میریم پیش فاطمه так конференцияда беҳад хушрӯ шуден мошоалло дидим то на аҷоибот хушрӯ шуден раҳмати калон бениҳоят
шод шудем, ки бо лидерони нав, бо консултантҳои нав, бо апаухарои нав дар конференсия шинос шудем. аз наздик дидем, сурат гирифтем, суҳбат кардем. чалара ки бурд кард дар розыгрыш, ҳоли видеоша мемонам. Я зана ки чилу чанд сола буд ба фикрам. Я зана ки вай набуд. Зана ки калон буд. чалара бурид, ҳам қарақс кард, хирсандӣ кард, беҳад хирсандӣ кард. ҳам қахчам рақоса буд, ай рақсои хушрӯе кард ки аҷоибот гузашт, бовар кунед. аҷоибот гузашт. ҳамам падарко зиёда ай 200 зиёд падаркоя тақсим кардем. ассалому алейкум апа. Алейкум салом. Шумо чанд солаен? 32 сола. Алейкум салом. Ассалому алейкум. Раҳмати калон. Инам вақтай. Так апаҷон илтимос духӣ духӣ променад ҳаст. Намедонам ин чӣ хеле духӣ бошад. Мада ҳамихелиёш интереснее. Здравствуйте, Нависян. Вы очень красивая. Спасибо. Апаҷон. Чи? Салом. Алейкум салом. барои чӣ падартона Москва намебаре? Падари ман хона дарш дар Тоҷикистон. Биге додар дорум. Додарам қатиш зиндагӣ мекунад 94 сола. Мошин, 3 мошин дорад. Куҷо меравам Москва? Одамо Москва пулкоркунӣ мераванд. Вай чӣ кор мекунам Москваи? Ҳама чита инҷа. Как дела ваши, дорогая сестра? Спасибо, алхамдулилlah, всё хорошо. Так. Приветик. Так. Салом из Новосибирск. Алейкум салом. Как ваши дела? Спасибо. Салом, Сайдаҷон. Ин қадар зани зебоен. Раҳмати калон. Салом. Алейкум салом. Шумо нағз. Раҳмат. Шумо аз Тоҷикистонен? Ҳозир дар Тоҷикистонам. духи самар чанд сма ки хеле намефаҳмам. Ҳамаи ӯ духиёро оли ман нахаридам. шумо расмоша дар ватсап маро икунед, ман шуморо нархоша гап мезанам. салом, як чи таъриф мекунед? Ба таърифа ҳастем охи. Не, бисёри занҳо аккаунтҳошон ба фикрам ба номи шавҳарошон ё писарошонанд. барое ки на ҳама занда шавҳарошон иҷозат метиҳад барои аккаунт кушодан. Сайда як чи пурсум, марҳамат пирсен. Салом из Нового Уренгоя. Алейкум салом. Салом апаҷон. дӯстон медорам. Раҳмати калон. марам шуморо дӯст медорам. Так. апаҷон, ай чанд солагӣ мешава кор кардан дар Фаберлик? Ай 14 солагӣ мешава кор кардан. шумо аз Бухорои? Не, аз Тоҷикистон, аз Ҳисор. Салом аз Узбекистон. Алейкум салом. Так. Красоткови. Спасибо. шумо Шаҳноза Умарзода. охи кори шумо чӣ? Кори шумо чӣ? шумо дар зиндагӣ ма набошен. Кори шумо чӣ? ё ки шумо ягон проблема ҳай? Привет. Откуда такая красивая девушка? Так. Беҳрӯз Раҳимов. бародари азиз. Эфир барои занҳоай. дар инҷа ягон духтари бешӯ нестем. Метонин ай эфир бироен. шумо ирӯз ма дай хеле гап менависен, я фаромӯш накунен, пага айда бадтар дар зану фарзандои худтон мекунанд. ин дунёи чархофалакай. Я зани бегунаро як гап мегӣ, пага айда бадтар шад, дар оилаи худат уже мекунанд. Ту мегӣ ку ура мекунанд. барои ҳамин қа эҳтиёт бошен. Так, апаҷон, шумо дар шаҳри Тоҷикистонед? Тоҷикистон шаҳр нест, Тоҷикистон давлате. ҳо, дар Тоҷикистонем, дар Душанбе, дар шаҳрем. бале. Ассалому алейкум апаҷон. туғри. Апаҷон, дуо кунен.
дуо кунед мисли шумо шавем. Илоҳи на мара бигзарен. Ҳамин касе ки меҳнат мекунад вай мегзара наставницарам. кори шумо аймо вобастагӣ надорад. Кадоме ки меҳнат мекунад, кор мекунад. Масалан нигоҳ кунед, ҳамин маркетинг план, ҳамин хеле сохтагие ки ҳеҷ маҳал ҳаққи як каси дига хӯрда наметавонад. Ягон маҳал чанд қай ки кор мекунӣ, чени ҳаққу ҳуқуқат ойликта мегирӣ. айрӯи маркетинг план ма бояд 3 миллион мақсада айрӯи звание ки ма дорам ма бояд 3 миллион ойлик бигирам. 3 миллион не ки ма 3 миллион намегирам, барое ки дар командаи ма директорҳои муваффақ бисёранд. ӯ 3 миллион ба тамоми команда тақсим мешавад. чӣ хеле ними янонай ку мебиёранд, ҳамада тақсим мекунанд. инами хеле ай кори мо. хеле нест ки ту ҳаққи як каси ту одам оварди айрӯи вай ҳақ мехӯрӣ. Не, никогда. ӯ одама ту оварди, компания барои овардагӣ вознаграждение метиҳад. лекин вай ӯ одам кор кунад, вай меҳнатша пулша худаш мехӯрад. ана ҳамин чиза масалан секретҳои повара ман намедонам. секретҳои кори мара повар намедонад. ба одамое ки намедонанд лалала када мебироянд миллион та гап мезананд. вақте ки ту намедонӣ оиди ҳамун чиз, ҳақ надорӣ гап заданда. ҳақ надорӣ. тамом. умед орзуев чӣ? Орзуев умед Орзуев. марги ту бар ин мардак дар мобайни занакҳо. ина так мутаассифона баъзе мардаки ҳақиқӣ вай дар телефон ҳам вақт надора. охир мардаки ҳақиқӣ бизнеси худша дора, кори худша дора, қатъи зану фарзанди худаш бандай. кадом мардаки машлақе ки дар мардак монандам не занак феъле ба мекова ки кадом занак дар чӣ гуҷо чӣ гуфтасе будроя урам худша занак бар ин қуш кунам. ман хеле мардакора мардак намегум, хеле мардакора занак феъл мегум. ё ки баъд як чизи дигара баъд мебинем ки апаҷон ҳамин кори фаберлика фаҳмонен ҳамсари ма кор кардан мехоҳад. охир ҳамсарат худаш муроҷиат кунад. ту чӣ хеле мардаки дар мобайни ду занак медроӣ? тамоман ҷавоб наметиҳам. хеле одамода кор мегиранда. охир ҳамун зантам қатъи ма кор кард, долларора намегира баровада таи сараш ба ҷо кунад. ҳамун чанд сомик кор кард буд, ҳамун зиндагии шумо расходаш мекунад. фикр мекунанд ки занаш қатъи ма гав зана пул наметиҳаша. ҳамин хе ман фикр мекунам да мардакҳои бахил мурда барои як сум талхашон мекафа. охир чанд қай ки дар ҳамун зану фарзандат расход кардӣ, ҳамун қабо худованд барака метиҳад. ризқи ҳамун зану фарзанда худованд дар ту дода ки ҳамода бикунӣ. вақте ки ту дар ӯ намекунӣ, ба ҷо мекунӣ, мери бигем ки паноҳ ба як кори дига машғул мешӣ, худо мезаната. худо ҳамун хеле беҳтарин занака аз зиндагит мегирад. баъзе шахсое ки ҷои куштани мара намеёбанд, ҳамхе алов гирифтагиянд. алов гирифтагиянд. тоба рост мегӣ ба худо рост. кадом занак чӣ қад бисёр гап мезанӣ? хайр магарам қад пай пичком гап занам. охи ман худам тоқаем 113,000 нафар. вазифаи ман қатъи ё гап задан, суолошонда ҷавоб додан. ма дар ҳамин кор маҳқулай. охи чӣ кор кунам? ман блогерам, вазифаи ман ҳамияй. чӣ ба ватсапда ҷавоб наметиҳен? я аломати савол рӯй кунен, бинем сразу ҷавоб метиҳам. абзори хонара када будам ку? Так, салом алейкум. Алейкум салом. Ви очень красивая. Спасибо. Салом алейкум салом. Сози хуби рахмат соз. Можно ли одевать хиджаб в Таджикистане? Конечно, можно. Я вот уже 2 месяц живу в Таджикистане. Никто даже и не спрашивает, что почему у тебя хиджаб. Все одеваются. Никто
никого ничего не говорит. Все одеваются в хиджаб. Это демократия. Никто никого не трогает. Салом алейкум, алейкум салом. Привет, салом, бибисором. Так, тоба мардами беақл. Ассалому алейкум, сестра. Дай Всевышний крепкого здоровья вам и вашим родным. Амин, Аллах. Спасибо, Анзор Джориев. Спасибо. салом, Сайдаҷон. Алейкум салом. Шумо дар куҷо ҳастен? Дар хона, дар хонаи худам. салом, алейкум салом, апаҷон. чӣ испети хонда намекунам. چند ساله خولا نویستین 32 ساله. ای کجا میشین؟ ای حصار. سلام علیکم. علیکم سلام. نویسته که فبرلیک دروغ میگن. بعضیاش می نویسن سیده کارا فهمم، وقتی که کارا میفهمونم اخ میگن دروغ کو، اخ میگن بانکرات میشی کو. خیلی همه آدم برا بگو اخ کجا بانکرات شد. همه آدم بفهمون برا بگفتی همه کو کار نکه. به هیچ بوشی مرا نگاه کدام چه پیش روی میکنم. یا فهمیده گیرن که خوامی آدمی که در یا بولیشت میمونی قطیش خو میری در خدمت چی 24 ساعت برای شما خوشبختی نمیخواهد. نمیخواهد. ایتا قانون طبیعت. قانون طبیعت هم متاسفانه ما ایواز کده نمیتونیم. شخصایی که در بری شما انقدر شما میشینن و میخیزن و یا نمیخواهن که شما موفق شوین. خواه اگر 100 دوست جانی و بگیم ردنایتون هم باشن او آدمو نمیخواهن شما پیشرفته شوین. یا بیزنس یا کاری که شما میخواهین سر کنین خواهین نخواهین او آدم شما را ایره میزنه به هر گونه بهانه. برای چی؟ هر کس در خداوند خودش عقل دادگیه. برای که عقلش استفاده برای زندگی بهترینه برای خودش مهیا کنه. تمام. زچم شما برای زندگی خودتون یک از دیگه مصلحت میپرسین؟ یک از دیگه ما چخلی کنم، ما روم نرم، کار سر کنم نکنم و میگن نک بعد آخر نمیکنن به پول میشینن. هیچ کس شما ده ها برا بکنه میگه. اگر یک کس بگه که ها بکه 10 کس دیگهش میگه نک و نمیکنی و هیچ میشی. برای همیقه با عقل خودتون کار کنین. همه چیه همه راه استفاده برین. برای بیزنس همه راه استفاده بردن در کره. یتش نه یتش رزولتات میتیه. هیچ کنکنی هیچی نمیشود. زندگی بدتر میشه، خوبتر نمیشود. امی چیزا فراموش کردن در کار نیست. هیچی که نکنی هیچی نمیشود. می حرکت کردی، تلاش کردی، دویدی، میغلطی، میخیزی، میشود. زاتو تو رفتیسی، با پیش حرکت کردیسی. هیچ محل گذشته را با یاد نبیاره. با گذشته را یاد آوردن یک از نقل کردن شما وقتی قیمت بهای خودتون پروست حیف میکنین. تمام. ای پول حرامه. متاسفانه همین پول کاری که میکنه که ما تو کردش نمیتونیم. پول در زندگی کاری را که انجام میده که ما او را کردن نمیتونیم. پول زندگی ما را دیگرگون میکنه. پول او دنیای ما را آباد میکنه. پول پرابلمه های ما را حل میکنه. پول در زندگی چیز زیادی نیست. حرامه پول میکروب خوردش نمیشه. نه که پول کاری را میکنه که ما آدمیزاد انجام دادش نمیتونیم. کامران فیض‌الله‌یف شما مردکین یا زنک؟ مرحمت بنویسین. این کروس جورا بایف که به عقل پول چخیل او دنیا را دیگرگون میکنه. نگاه کنین. انا می سوال شما ده ما جواب میتیم. ما به عقل شما به عقل. پول چخیل او دنیای ما را آباد میکنه. ما در دنیا کار میکنیم، پول کار میکنیم. ما با پولی کار کردگیمون خیر میکنیم، صدقه میکنیم، یگو مسجد میکشویم. رنگی ما کلودیت میکشویم. کلودیت کشودن، راه ساز کردن، مسجد همه ایو صدقه جاریه.
او دنیای شما آباد نمیشود. شما در سوال شما مردک هم دستین چند به عقل بده استبین تو حاجه به عقل بده چخه او دنیا را آباد نمیکنه. پول چخه او دنیا را آباد نمیکنه که در این دنیا ما برای چی زندگی میکنیم؟ برای او دنیامون آباد کردن. برای چی ما زکات میتیم؟ برای چی ما قربانی میکنیم؟ ما در یک کس نمیاره پول بیتیا که ما قربانی کنیم یا که یک کس نمیاره که ما سایده اینی پول بگی زکات اصالت بته. پول کار میکنی که او دنیا تا آباد کنی. با پروست نماز خواندن در قرآن ششتن او دنیا آباد نمیشه. البته قرآن و نماز در جای اول اینه که خداوند نگفته که تو ایروی جای نماز نخی گشنگی در بمر در همون روی جای نماز. این جور به جانی خودت میشوه. جور به جانی خودت میشوه. کدام تلفنی کدام اندره گرفته دیلش خالی در آخی چی کارش کنه؟ ما نه دیلش خالی کنه. خیلی گناهمون کم میشوه. ماشاءالله راست اپا جان. آشتان شوه اپا جان به خدا داده گون بحث نکنید. رحمت نگو اپا به خدا نگو اپا به خدا او دنیا مشکله. البته مشکله. برای مشکلی آسان کردن در این دنیا ما مهنت میکنیم. نماز میگه که امری معروف در گوش کردم میگه نماز همچنان بخوان که فکر که با تو دقیقی خداوند رو پرشته صحبت کردستی. چه خیلی که خداوند برای ما دست پای سالم داده عقلی رسا داده ما کار نمیکنیم. ما دست یک کسی دیگر را نمیگیریم. یک کسی دیگر را یاردم نمیکنیم. مثلا ما در طور جای نماز بشینیم نماز بخوانم گودکای ما اوجا گشنه تشنه ایچ خیلی مسلمانگری میشم. اگر من مهنت کنم فرزند او مادر تولد میکنه که با تمام هستش فکر آینده باید میکنه. البته رزق در ای جانب الله اینه که رزق دهنده الله اینه که تو کار نکردی مهنت که نکردی یک کس میاد داری تره میکنه ما سایده این رزق کودکای تره خداوند روی کده. نه همون دانه گندم میگه تاگی خاک میکنی ای خدا طلب میکنی که اکن هم گندم برو یخش رو انمی کاری ما هم همیه. ما کار میکنیم ای خدا طلب میکنیم که برکت چتیه. سلام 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 همه سلام علیکم سلام. سلیم اول ایوده زنی خودت برو بعد ما بنویس. سایده جان ما باید قطعا صحبت کنم. متاسفانه ما صحبت نمیکنم تلفنی گپ نمیزنم. اویدی کار موندگیم نمیرم. مرحمت در یکم کامنتاری از ریپیت میکنم بنویسین کورا میفهمونم. اویدی به حد بسیار می نویسن دردی ترا دارم مرا گوشکو زنگ میزنن پرابلم ما گاو زنم. نه استاپ. ما پرابلم یک کسی دیگر گوش نمیکنم. وقت ما صرفم نمیکنم. ما راهی پول کار کنی نشان میتیم راهی بیزنس نشان میتیم. مرحمت کار کنی پرابلمت حل میکنی. با ای خیلی پرابلم گوش کنم درد دل کنم ما ترا گوش کنم تو مرا گوش کنی بهوده وقت مون میگذرونیم. با نقل کردن ما و تو پرابلم حل نمیشود. کار کردن در کار. Ты в Таджикистане, да. Ты в Таджикистане живешь. Я в Таджикистане живу в данный момент, но в следующую неделю, к сожалению, уезжаем. Салом из России. Алейкум салом. Мошин подарка барои ҳамаи мо ку. охи апаҳо мошин барои ҳамамона. марам иштирок чиям? Любой кас метона иштирок на барои ҳама коргарои Фаберликай мошин. Сайдая канали мара. Так. Миршакар Комилов марги шумо бар ин мардак нахо дамисод дам бомбайни занако будроям хели гапо бинависа. ба худо дам хели рӯям хели мардак туф кунӣ бо як шатаи дига бизанӣ ва бигзарӣ. ми Андрей Ленеков кадоме ҳаст ки ба худо ганда инсони беақл
صد آفرین زنهایی که قطعیم خیلی مردکای بی تربیت چه زندگی میکرده باشن. خداوند صبرشون بده. یک بار دیگه خاطر رسان میکنم افیر تنها برای زنهای مردهایی که در افیر ما درآمدگین بروین. برای چی شما در کره صحبت زنها سوال و جواب زنها ما با مردها کار نمیکنیم. ما 4 سال شد در شرکت فابریک تنها قطعی زنکا کار میکنم. سلام علیکم. علیکم سلام اپا. السلام علیکم سایده جان اپا. علیکم سلام. так ассалому алейкум беҳтарин. алейкум салом. ها бисёриш занакайни занакои бетарбия. хай чӣ кор кунем? дар миҷа тамошобинони азиз эфира ҷамъбаҳс мекунам. касоне ки қатима кор кардан мехоҳанд дар ширкати фаберлик обязательно дастгирӣ мекунам. шахсоне ки хичон ҳаракат доранд дар ватсапи ма бинависен, занг назанен. обязательно кора мефаҳмонам. саволото моша метиҳен ҷавоб метиҳем. ҳамроҳи ма кор мекунем. кор дар ширкати фаберлик бениҳоят осонай, қулайай барои занҳое ки айпеши шавҳарошон кӯдакошон ягон ҷо намебироянд. компания маҳсулоте ки дорад ки шумо роҳи кортон роҳи бизнесона меёвен. барои кор дар ватсапи ман муроҷиат кунен. обязательно мефаҳмонам. якҷоя кор мекунем. то наворҳои оянда худованд нигаҳбонатон.